ассалому алайкум дӯстони азиз, боз ҳам як мошинчаи бомба. дӯстони азиз, Kia Optima ё K5 мекан. Соли 2019, пробегиш 107000. нархша пурси 1,840,000. бародаро баъзе маҳал нархша намегам, намегум, намемунам. ба ҳамон хотир рақамҳо дар рӯи экран. фул мошин. илтимос не ки хоҳиш мекунем чӣ мошине ки боша ва тамоми санъат баъзе фул ҳам боша, усто биёре бо бад бигире, ба наге бобоҷон мошин писидаги запи хаткарави тажрехтаги қавр бало. хуб соҳибош рақамош мондагӣ, баъди липор занг бизане, метунем иншоаллоҳ мошина харидор кунем. аллоҳ ҳамаи моро нигоҳбон боша. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. дигар шабинем. Assalomu alaykum akayna moshin. Ягон ҷо задагӣ, пурсидагӣ надора. Мошинча тоза. Короче, салонаш кожа. Ягон ҷо пусидагӣ задагӣ надора. балонош ҳам навай бад нест. Ассалому алайкум. Мошини фурӯшӣ Шкода Рапида солиш 2017. Моториш 1.6, коробка автомат. Состояние мошин хуб аст. як 4 рӯз пеш маслаи коробкаш алиш кардагем, қатъи филтрош, ремень гирем, масла двигатель ҳамаша алиш кардем 4 рӯз пеш. хулоса дӯстони азиз, се мошин мондам. ята Volkswagen, ята Kia Optima, ята Opel. хулоса кадмеша ки мехоҳӣ харидорӣ кунӣ, аз номи мо салом гӯ. илтимос мошинчаҳо гуфтем хаму фула, не ки илтимос тамоми намуди устора биёр бисанҷ бача. бода балон назанем. аллоҳ мушкили ҳама осон куна ва кадмет имконияти харидор дорӣ. чӣ хеле мошин мефора бибинед, 3-4 намуд мондам. оли пага бояд тага ҷаки маки мемонам. ӯ ҷакиш 1,300,000 меган, хабо чақчақ мешава. вапше навай 19000 пробег дора. хулоса ҳам хел дига ососа кора сар кунем. чо кунем аку? бабуи аюб юрист кунем, агарам кор накунем. аллоҳ ҳидоят кунад. хуб, мошинро диде бародари азиз. аллоҳ нигаҳбон ту. ҳама чиқри пастӣ, салон кожа, автомат, механик бо автомат, тамоми намоша нишон ту додем. хуб, ин мошинчаи десуде 490 рақамош, регионаш 69. чӣ бугум дига? гапи бисёр я харабор не, ҳамаш винкодаш дар ҷоша. мена дӯстони азиз, соҳибоша мегум сёмка кунам, партоям. ина дырнаша бини. дырнашам баъзе бай бомба чай. дастгирӣ кине бачо наворора, дастгирӣ кине. баъд бачаҳое ки мошин фурӯше биёе иншоаллоҳ ҳаракат мекунем, ай пеши рӯбино сёмка кунем, партоем. аллоҳ нигаҳбон ту. ака мо сёмкаҳому гапзаниму наворому деҳқонияне ки иншоаллоҳ ҳаракат мекунем ки ба қадри имкон коротона бикунем. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. хай лайк комментаро фаромӯш накунед. бибинед ҳама тарафа писидагӣ мисидагӣ қавр бало ҳеҷ надорад. худо нигаҳдор бародари азиз.